ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад ҳар гуна мошинҳои арзон омода кардагем пешкаш мо мекунем. навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор дӯстон. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира ягон чизи фурӯшӣ доред, дар WhatsApp ва дар имо мо рӯй кунед, пешкаши харидорон мекунем бародаро. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 150 сомону 40 дирам бошад. наворо сар мекунем бародаро. мошинои молодёжняй то охираш тамошо кунед. рафтем якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 дӯстони азиз, соли барояш 1998 сӯзишвориш газе, авиомотораш 1.5 инжектора, коробка передачаш механикай. мошин нахадой бародаро, дигар маълумотша бо телефон метиҳанд, состоянияш хубай. мошин қарор дорад аз шаҳри Кӯлоб, нархаш 15000 сомона бо курси имрӯза гирем 99000 рубл мешавад бародаро. кадоми мошинхари аниқай гуфтага мошина бинай пеш бинен, бо савдо кардан мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. рақамош дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотша метавонед гирем бародаро. кадомитон мошинхаре хоҳиш кардага ки фақат мошинхаро занг зананд. агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ, ягон намуд мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира ягон чизи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар имои мо ва дар WhatsApp мо рӯй кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. видеонавори моро то охир тамошо кунед, лайк гузорем бародаро. мо ҳар рӯз якта видео пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба дуюми мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, элегансе, соли барояш 2000 сӯзишвориш дизела, авиомотораш 2.2 литрай, коробка передачаш автоматай. состоянияи мошин беҳтарин бародаро. нахадвай мошин вагони омадаги буд, мошин як даст гаштаги, кондитсионер дорад, электропакет, ҳуҷҷатош 10 моҳига дорад бародаро. мошин умад задаги пушидагиро кагнада, диска ҳама чиз раднои хучай. мошин қарор дорад аз шаҳри бохтар бародаро, қорғонтепа. нархаш 85000 сомона бо курси имрӯза гирем 560000 рубл мешавад. мошина гуфтаги бинай пеш бинем, бо савдои хуб дорад, арзон карда мешавад. мошин бе ягон камбудия гарантишкати. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо бародаро, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. рақамош дута рақам дорад, метавонед марҳамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ Нива дӯстони азиз, соли барояш 1998 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. авиомотораш 1.7 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ хубай, нахадой бародаро, дар ҳолати корияй. дигар маълумотша бо телефон. мошин қарор дорад дар ноҳияи ғунчӣ бародаро. нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 165000 рубл мешавад. ҳамин нивае ки бинем бародаро, бо арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен дӯстон. бо арзон мекунем гуфтага, баллонош нормале хадавой дорад, дигар маълумот бо телефон пурра метиҳам. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 дӯстони азиз, соли барояш 2006 сӯзишвориш бензини холияй, авиомотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин бародаро. мошин умад задаги пушидаги надорад, мотораш ранги соат кор мекунад гуфтаги соҳибуш. мошин қарор дорад аз шаҳри душанбе, нархаш 13500 сомона бо курси имрӯза гирем 89000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад, савдои хуб дорад бародарон. варианти алиши ҳам дорад, ягон вариант дошта бошед, метавонед пешниҳод кунед. рақамош дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотша марҳамат худтон гирем бо дӯстон. мегзарем дӯстон ба панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 дӯстони азиз, соли барояш 2010 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. авиомотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ хубай, ҳай кардан мешавад, нахаду бародаро. мошин қарор дорад аз шаҳри душанбе, нархаш 8000 сомона бо курси имрӯза гирем 52000 рубл мешавад бародаро. агар шумо дар кор бошад, метавонед дигар маълумотча худтон занг зада пурсен чӣ камбудӣ дорад надорад, бо мегӯяндтона. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон, дигар маълумотша гирен, бо арзон мекунем гуфтагиай. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ сечкаи фурӯшӣ дӯстони азиз, Mercedes-Benz C-класс, соли барояш 1994 сӯзишвориш бензини холияй, авиомотораш 2 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин, мошин нахадой бародаро. мошин яксола ҳуҷҷат кардаги тайёра, баллонош содар бародаро, хадавой дорад. мошин бе камбудии нормалӣ.
мошин қарор дар шаҳри Душанбе нархаш 35,000 сомона бо курси имза гирем 231,000 рубл мешавад бародаро. мошин ягон камбудӣ надорад гуфтаги соҳибаш. агар шумо харидор бошед дигар маълумотам мегирем бародаро. бо ай 35,000 мумкин арзон мекардагистанд. марҳамат, мошини арзон ай даст натиен. шумо дар як шанса метавонед дигар маълумота бухай гирен худон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз Хачибек соли бароиш 1996 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 простоя, коробка передач механикай. ҳолати мошин беҳтарин дӯстони азиз. мошин аккумулятори нав дорад, сигналҳои нав задага, центразамокай, каградай балонои соз, хадавои нормалӣ. мошин қарор дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 24,000 сомона бо курси имза гирем 158,000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. кадомитон агар мошинхар бошен, марҳамат, рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти праша гирем дӯстон. бо арзон мекунем гуфтага марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D дӯстони азиз соли бароиш 1998 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 2.4 литрай, коробка передачаш автоматай. мошин на хадои бардо дигар маълумотша бо телефон. қарора дар ноҳияи Конибодом, нархаш 25,000 сомона бо курси имза гирем 165,000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, савдои хуб дорад дӯстон. варианти алишиам дорад. агар шумо мошини алиши ягон чи дорен, метавонед вариантона пешниҳод кунед дӯстон. агар шумо мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира ягон чизи фурӯшӣ дорен, метавонед дар имо ва дар ватсапи мо роя кунед. пешкаши харидорон мекунем дӯстон. марҳамат, навора бо тамошо кунед. мошини арзон бо ҳастай. мегзарем дӯстон ба эълони навбатӣ. Opel Vectra B бардорини азиз. Opel дути соли бароиш 1997 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 леки мотор намезанад гуфтага ремен канагар. коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин дӯстон. мошин 4 та балони нав дорад, хадавои дорад, кор мекунад. мотор беҳтарин, газ евро 4 дорад бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 23,000 сомона бо курси имза гирем 152,000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад. кадоми мошинхари аниқай занг занад дигар маълумотша метиҳем гуфтагиай. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. ВАЗ-2107 молодёжни дӯстони азиз солуш навай 2004 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 простой, коробка передачаш механикай. сайтсияни мошин беҳтарин барадо. мошин тоза, мошин як даст гаштага дӯстон. центразамок дорад, 10 моҳига ҳуҷҷат дорад. мошин 4 та балони нав, рангаш раднои хичаи светаш, самбуферои оригинал дорад. 2 та лабавои бо випуски нав мондаги гуфтагия. ягон камбудӣ надорад дӯстон. хадавои балону ҳуҷҷат тамаш каграда. мошин қарор дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 25,000 сомона бо курси имза гирем 165,000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад дӯстон гуфтагия. бо варианти дигаршам мебинем гуфтагия. марҳамат, занг занед дигар маълумот чахтон гирем бо. мегзарем дӯстон ба 11-ум мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexi дӯстони азиз соли бароиш 1995 сӯзишвориш гази холия, бензин асоси вайронай. объем мотораш 1.6 литра, коробка передачаш механикай. сайтсияни мошин беҳтарин дӯстон. нахаду мошин 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. аккумулятори нав дорад, магнитофон, электропакет, хадавои кардан дар кора гуфтагиай. камбудиш фақат як бензинасо, як хадавои кардан дар кора гуфтагиай. дигар ҳамаҷо 100% ягон камбудӣ надорад мошин. мошин қарор дар шаҳри Бохтар, нархаш 11,500 сомонай бо курси имза гирем 76,000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад гуфтагиай. хоҳиш кардагиай ки одамое ки мошин бизнес мекунанд ва ё занг назананд гуфтагиай. ин мошин тоқа барои одамое ки суми кам доранд барои фурӯхта мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотша метавонед худтон гирем. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз соли бароиш 1993 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литрай, коробка передачаш механикай. мошин на хадои бародаро. мошин дигар маълумоташ бо телефон гуфтагиа. мошин дар шаҳри Қурғунтепай, Бохтар
нархаш 26 000 сомона бо курси 11 гирем 172 000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад, савдои хуб дорад дӯстон. варианти алишиам дорад. агар ягон мошини алиши дошта бошен вариантона пешниҳод кунед дӯстони азиз. ин буд мошинҳои фурӯшии мо. агар шумо мошини фурӯшидо ки хона, замин, квартира ягон чизи фурӯш дорен дар имои мо роӣ кунед ва дар ватсапи мо пешкаши харидорӣ мекунем, реклама мекунем дӯстон. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.